чорум фарқияташ. Мардуми камбағал дар сараш фикри кӯча. ҳамин мардуми камбағал аз сараш ба фикри худаш нест вай. Фикри ҳамин телевизору, фикри манин ютубу, фикри ҳамин гаппои кӯча, гаппое ки ҳаёти вай ба ягон фоида намебиёрад. Сараша ҳамин фикру кӯча пур кардагӣ. дар сараш гаппои дигаро. Мана мисол ман даже комментариҳо ки мехонам, ман мефаҳмам ки нисби ҳамин одамо гаппои худаше намегӯд. Гаппои ҳамон баъзе страничка ютуб ҳастанд ку гандаю баду ҳамин хеле мегӯн ку баъзеш гаппои ҳамуно. Чӣ ба? Чӣ ба ки гаппои худаш нест вай, фикри худаш не вай. Вай фикри дигаро. Кадометон намехоҳед ки дар ҳамин Тоҷикистон ободӣ бошад? Кадоме шумо намехоҳед ки пешравӣ бошад? Агар шумо мехоҳед ки пешравӣ бошад, фикри харобия накунед набошад. Фикри хомия, фикри харобия дар саратон ҷо накунед. Сухане ки мешиканад дигарфаҳмию чӣ гӯ муросои миллати моя ва нагӯед набошад. Вақте ки ҳамин шумо доимо додаратон ба ё падаратон ба ё ки хоҳаратон ба доимо сухани бад гуфтан гирифтед, сухани дилшиканс гуфтан гирифтед, меҳратон гум шудан мегирад. Ҳама сахттарин оружие, ҳама бақувваттарин дар дунё ин слоҳ, ин суханай. Сухана ба кор бурида намешавад. Ва як бор майни сар ба ҷо шуд, ва гирифта партофтанам наметоед дига. Барамон агар шумо ҳар рӯзе додаратон ба хоҳартон ба ё оилатон ба сухани бад гуфтан гиред, дилаш шикаста мешавад, меҳратон гум мешавад. Ҳамин ҷо ба мехел. Шумо вақте ки доимо миллатта танқид мекунед ё ки гаппои дигаро гӯш мекунед ки миллатта танқид мекунанд, ватанна танқид мекунанд, меҳратон кам мешавад нисбати ватанаму нисбату дилшикаста мешавед. баъд боваритон гум мешавад, хуши кор кардантон намебиёд. Барои ҳамон мардуми камбағал дар сараш фикри хоми дигаро ҷо мекунад. Мардуми сарватманд бошад дар сараш фикри фақат мақсадашай. Мақсадаш ки фикри мақсадатона ки ҷо кардед, доимо ки дар фикри мақсад истодед, вақт намеёбед фикрҳои дигара кардан ба. Чӣ ба ман кор карда истодам? Чӣ ба ман карда истодам шуда истода? Чӣ ба ки ман вақт надорам фикри дигар чиза кардам? Ман вақт надорам як на ютуб тамошо кунам фикрҳои хоми дигаро ба. На як сухани чӣ, на як там радиои озодиё як чиз дигар. Ман ягонташа тамошо намекунам. Дар корам ҳам нест. Чӣ ба ки ягонти вай ватани мана обод намекунад. Ягонти вай омада ҷани ман ба хизмат намекунад. Ягонти вай омада миллати ман ба аз сидқи дил хизмат намекунад. Ҳам вай гам мезанад, гуфтан мегирад. Не ки вай гаппо, ҳамон гаппое ки кадомаш гӯед ки кадомаш сухани гуфтагие ки дили шумо дилгармӣ мекунад. Дилгармӣ бошад, пожалуйста гиред. ҳамон одаме гӯш кунед ки ватандӯстӣ ба шумо тавсия мекунад. Меҳру муҳаббати якдигарро тавсия мекунад. ватана обод кардан ба тавсия мекунад. ҳамон одамаро гӯш кунед ва пасаш ред. дар саратон фикри фақат ҳамон фикра ҷо кунед ки ҳамин фикр ватана обод кардан ба ёрдам кунад. ҳамон фикра ҷо кунед ки сазидающий фикр бошад, разрушающий не. Сазидающий гуфта чизе мегӯм. ҳамон фикре ки ватана миллата ободкунӣ ба қувват метиҳад. Он фикре ки хароб мекунад, вая на саратон ба ҷо тиҳед, на ин сухана ин кас ба гӯед, намонед ки дигаро шумо ба ин гап зананд. панҷум фарқияти фикронаи мардуми камбағал сарватманд. Мардуми камбағал меҳнат мекунад, не ки ҳамон результати мусбат ба боварӣ надорад. Аҷоиб мардум. Мерад мегӯяд хай якум биё ҳамина кунам. Не ки рафта ҳавай мекунад. Рафта ҳамон меҳната мекунад, азобаша мекашад. Не ки ҳамон мусбати ҳавай ба боварӣ надорад. Аҷоиб, просто ман ҳайрон мешавам баъзе вақт. бовар кунед, ҳайрон мешавам баъзе вақт. ин медонед ба монанди чӣ? Ба монанди деҳқоне ки кор мекунаду замина ҷуфт мекунад, кор мекунад, не ки тухм намешинонад. ин хел деҳқони ягон вақт ҳосил намегирад. барои ҳамон мардуми камбағал меҳната мекунад, не ки дигаргунии зиндагиш ба бовар надорад. Дигаргунии ҳаёташ ба ақидаш ба бовариш нест. мардуми сарватманд бошад чӣ кор мекунад? Меҳнат мекунад, не ки ҳосили мусбаташ ба боварӣ дорад. Инашам меҳнат мекунад, ваашам меҳнат мекунад. Не ки якташ боварӣ дорад, якташ не. боварии шумо ояндаи шумо месозад. чӣ чизе бе ки шумо бовар кунед, ҳамон чи ҳаётатон ба пайдо мешавад. шумо бовар кунед ки ман ҳаётам ба беҳбудиҳои беҳтарин месозам, шумо сохта метоед. агар шумо бовар кунед ки не намешад кардан, ин қин аст, наметавон кардан,
значит ҳамона кардан, ҳамон ҳосила ба даст мебиёред. бо такрор мекунам, боварии шумо ояндаи шумо месозад. ҳамон чиро бовар кунед ки шумо тавоно ҳастед, ободкор ҳастед, шумо метавонед кардан, баъд шумо ин корро кардан метавонед. агар шумо гӯед ки не ин намешавад, вай намешавад, намемонад и так далее, кортон пеш намерад. шашум, мардуми камбағал танҳо меҳнати ҷисмонӣ мекунад. бисёри мардум фақат меҳнати ҷисмонӣ хатти фикр мекунад. барои ҳамон ҳосили меҳнати ҷисмонӣ камай. ман лаънат мекунам ба меҳнати ҷисмонӣ. меҳнати ҷисмонӣ бисёр накунед, саломатитона мегирад, вақтатона мегирад, умратона мегирад. мардуми сарвандманд ҳаракат мекунад, ақлаша кор фармод. барои ҳамон худованд ману шумо ба ақл додагӣ. ҳамон деҳқониам ақлона кардан дар кор. агар ҳамон деҳқони ақлона кунед, ҳосил зиёд, 2 баробар, 5 баробар, 10 баробар ҳосил зиёд. як гектар боғ одамо метавонад ки 40 тонн, 50 тонн бор гирад. меҳнати ақли қатъӣ, меҳнати дасти қатъӣ, ҳамон ранги пеши 2 тонн, 3 тонн, 5 тонн ҳава гирифта гаштаам мегирад. гумон мекунад ки ин беҳтарин ҳосилай. ҳамон замин ба ҳам ки кор кунед, ақлона кор кунед. технология истифода баред, инноватсионные технологии истифода баред. Инновационные гуфтаги чизе мекунед, чизи нав, чизҳои нав истифода баред. тухмиҳои нав, ҳосили нав, кори нав, тарзи ҳаёти нав бурданад. ҳамон кора тарзи наваш қатӣ карданад. Коркард карданашад, дигар чизҳош. ҳафтум, мардуми камбағал сахт тарси ҳамин кӯча дорад, тарси ҳамсоя. мо ина мегем страх критики. Страх критики очень развита у них. Чи гуфта гап? То есть аз айби ҳамсоя, мо чӣ мегӯм, шарм намекунӣ, айба намедунӣ, ҳамин гапҳо дар кор нест бачаҳо. одамо фақат фикр мекунад, одаме ки фикрони камбағалӣ дорад, вай танҳо меҳнат мекунад ки ҳамин дигарҳо хурсанд бошанд, меҳнат мекунад ки дигарҳо аз вай розӣ бошанд. шумо ягон вақт ҳамая хурсанд кардан наметавонед. албатта як кас аз шумо норозӣ мемонад, як кас недовольный мемонад. як гапи хуб аст, всем не понравишься, вы не можете всех угодить. ҳама ба хуб шудан намешудааст. пул ҳама ба дар кор не ки ҳама маъқул нест. дунё аҷоиб аст. барои ҳамон шумо ҳам фикре ки бинол доимо айбай обрӯи ина мерезам, обрӯи вай мерезам, чӣ мегӯд халқи мо, ҳамсоя чӣ мегӯд, ин хел карда ягон вақт муваффақ шудан наметавонед бачаҳо. агар ки хоҳед ки муваффақ шавед, ягон вақт фикри дигарро накунед, фикри именно гапи дигарро накунед. аз хотир набуроред ин чиза. агар ки хоҳед ки муваффақ шавед, аз ҳамин тарс шумо бояд буроед. ин чӣ мегӯд, вай чӣ мегӯд, чӣ фиклашон дар шумо? мардуми сарвандманд чӣ хела? ҳаёташро чӣ хеле ки мехоҳад, ҳамон хел месозад. ҳаёташро чӣ хеле ки месозад, мехоҳад ҳамон хел орзу мекунад, ҳамон хел ҳунарбудор мекунад, ҳамон хел зиндагӣ мекунад. баъд фоидаш дигарҳо ба мерасад. шумо фикри дигарро кунед, чӣ хел дигарҳо ба дастгирӣ мекунед, чӣ хел дасти ёрӣ дароз мекунед. одаме ки фақат мехоҳад ки дигарҳо ба маъқул бошам, ягон вақт пеш намеравад. шумо фақат фикре кунед ки тавоно шавед, ҳама ба дастатон расад.